дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии тоҷикистон дар мавзӯи тоҷикистон ӯзбекистон дар масири дӯстӣ ва созандагӣ намоиш ифтитоҳ гардид. Дар оғози чорабинӣ директори осорхонаи миллии тоҷикистон Аҳлиддин Ибодуллозода суханронӣ карда аз густариш ёфтани робитаҳои ду давлат махсусан дар бахши фарҳанг изҳори хушнудӣ карданд. Инчунин баргузори ин намоишро барои тақвияти дӯстии байни халқҳои тоҷику ӯзбек муҳим арзёбӣ намуданд. Дар намоиш аз фонди осорхонаи миллии тоҷикистон як қатор экспонатҳои нодир ки аз дастовардҳои ин ду халқ дар масири дӯстӣ ва созандагӣ қисса мекунад пешниҳоди тамошобинон гардонида шуд. Чорабинӣ тавассути аксҳо дастовардҳои солҳои охири байни ду давлатро ки аз марҳилаи ба сифати нав баромадани муносибатҳои Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шаҳодат медиҳад, инъикос мекунад. Дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар фонди тиллоии он бисёр экспонатҳои имрӯз маҳфуз ҳастанд ки аз равобити фарҳангии миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон гувоҳӣ медиҳанд ва мо ба хулосаи омадем ки дар арафаи сафари расмии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон дар осорхонаи миллии Тоҷикистон як намоиши ҷашнишро таҳти унвони Тоҷикистон Ӯзбекистон дар масири дӯстӣ ва созандагӣ рӯи кор орем. Дар намоиши имрӯза зиёда аз 40 адад экспонатҳо ки аз фонди осорхонаи миллии Тоҷикистон гирифта шуданд ба намоиш гузошта мешаванд ва бояд гуфт ки ин экспонатҳо солҳои гуногун ба хазинаи осорхонаи миллии Тоҷикистон ворид гаштаанд ва ҳама ин гувоҳӣ аз он медиҳад ки муносибатҳои ҳасанаи фарҳангии Тоҷикистону Ӯзбекистон ҳанӯз аз замонҳои пеш сарчашма гирифта буд, рӯз ба рӯз рушду нумӯ ёфт ва имрӯз ба сатҳи шарикии стратегияи ду давлат омада расидааст. Дар қисмати дигари намоиш як қатор мусаввараву нимпайкараҳо, китобу аксҳо, гулдону армуғонҳо, қолинҳои дастбоф пешниҳод шуданд ки писанди иштирокчиён гардид. Ҳамзамон дар намоиш мавзеъҳои тарихии Тоҷикистону Ӯзбекистон тавассути мусаввара ва китобу маҷаллаҳо инъикос ёфта, дар маркази намоиш пайкараи дӯстон намояндагони адабиёти ин ду миллат устоду шогирд Мавлоно Абдурраҳмони Ҷомӣ ва Мир Алишери Навоӣ пешниҳоди тамошобинон шудааст. Ба иттилои масъулини осорхонаи миллӣ намоиши мазкур то санаи 20 июн идома мекунад. Вобаста ба ин сокинону меҳмонони Душанбе шаҳр имкон доранд аз ин намоишгоҳ дида намуда роҷеъ ба таъриху фарҳанги ду халқи ба ҳам дӯсту бародар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон маълумоти ҷолиб пайдо кунанд.